давоطалабони даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи шаҳри Туз маҳз бо сароидану замзама кардани таронаҳои ифодагари меҳру садоқат ба ватан ва навозиши мусиқиҳои дилчаспу форам пешниҳоди оҳангҳои ҷаззоб ширкат варзидаю назди аъзои ҳакамон баромад намуданд. бори дуввум аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок карда истодаам. соли аввал барои ман каме мушкил буд дар ин озмун аз жанри академӣ. аз ҳамин сабаб ман то даври вилоятӣ рохат гирифтам, вале ба даври ҷумҳуриявӣ рохат нагирифтам. аммо имсол боварии комил дорам ки то даври ҷумҳуриявӣ рохат мегирам, чунки ман имсол хеле хуб ва бо тайёрии ҷиддӣ омадаам. мақсади ман яъне ғолиб шудан нест, танҳо истеъдоди худро санҷидан мебошад. дар воқеъ чунин барномаҳо барои ҷавонон ва истиқоматкунандагони шаҳру ноҳияҳои дурдасти вилоят ё умуман кишвар як имконияти хубе мешавад то ҳунару малакаи хешро сайқал дода ба сокинон муаррифӣ кунад. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ки аз рӯи 3 номинатсия ва 8 жанр сурат мегирад, аксарияти давоطалабон аз рӯи жанрҳои озмун омода шуда ҳастанд ва ҳунари маҳорати худашонро нишон медиҳанд. мо аъзои ҳакамон аз ҳунару маҳорати давоطалабони озмун дидан намуда ва беҳтаринҳоро ғолиб шуморида шуда ба даври вилоятӣ пешбарӣ менамоем. бояд гуфт ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман имрӯзҳо дар сартосари кишвар баргузор гашта истодааст. сабти пурраи ин озмун бар дӯши муассисаи давлатии телевизиони Сафина вогузор шудааст. аз ин ҷост ки аҳли эҷоду техникии муассисаи мазкур тариқи студияи сайёри худ рафти ин озмуни ҷумҳуриявиро дар шаҳру навоҳии вилояти Хатлон имрӯз бо маҳорати баланди касбӣ сабту таҳия ва ба эфир гузошта истодаанд. аз номинатсияи сарояндагӣ дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок меварзам. миннатдории худамро ба ҳукумати мамлакат мерасонам ки мо ҷавононро дар ин хел озмунҳо яъне дастгирӣ менамоянд ва ин хел озмунҳо ташкил карда мо ҷавононро водор месозанд ки ҳунару маҳорати худро сайқал диҳем. мо дар ин озмун иштирок варзидем ва аъзои даварон ба мо яъне тавсияҳо доданд, яъне хатогии худамонро гуфтанд ва мо то даври вилоятӣ хатогиҳоямонро ислоҳ карда кӯшиш мекунем ки ба даври ҷумҳуриявӣ низ рӯйхат ёбем. ба гуфтаи масъулин бо ташкилу гузарондани чунин озмунҳо дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат навозандагону оҳангсозон аз эҳтимол дур нест, зеро баргузории озмуни мазкур худ гӯяндаи он аст ки чӣ қадар ҳунармандон аз тамоми гӯшаю канор барои ширкат дар ин озмун ҳозир мегарданд.